Кадом амалҳо имонро заиф ва кадом амалҳо имонро қавӣ мегардонад? Чизҳое ки имони моро заиф мекунад: дур будан аз Қуръон. Қуръон ки нахонда, имонат заиф мешавад. Дуюм, дурӣ аз ибодат, ибодати Худованда накардан. Сеюм, дур будан аз илми шариат, дар бораи дин маълумот надоштан. Чорум, аз ҳаромҳои Парвардигор дур набудан, дар ҳаромкардаҳои Парвардигор чанг задан имонро заиф мекунад. Баъдан панҷум, беодобӣ имонро заиф мекунад. Бисёр овардаги, дӯстои Худо, лекин панҷташ кифоя. Чизҳое ки имонро зиёд мекунад: Қуръонро ҳамин хел хондан, Қуръонро хонда, дар бораи оятҳои Қуръон фикр кардан. Қуръонро ранги диск бори фуррас кара хони равӣ ку, ту имонат қавӣ намешавад. Қуръонро тафсира мехонӣ, тадаббур мекунӣ, фикр мекунӣ, баъдан имони ту гӯям ки мустаҳкам мешавад. Дуюм, дар бораи дин фикр мекунӣ, чӣ кор кунем, ки дар дини Худо хизмат кунем. Сеюм, талаби илм. Чорум, аз хотима тарсидан, мурдана ба ёд овардан. Чорум, ба хотири қиёмат дар дунё амале некардам.